боғдорӣ яке аз самтҳои қадимтарин ва муҳимтарини соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, дар тӯли таърих ҳамчун манбаи асосии таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди иқтисодиёт ва беҳбуди сатҳи зиндагии аҳолӣ хизмат кардааст. тоҷикистони соҳибистиқлол бо шароити мусоиди табиӣ, иқлими гуногун ва таҷрибаи бои деҳқонон дорои имкониятҳои васеъ барои рушди соҳаи боғдорӣ мебошад. соҳаи боғ токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои муҳими кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, имрӯз дар таъмини амнияти ғизоии кишвар нақши муҳим дорад ва бевосита рушди ин соҳа дар тамоми ҷумҳурӣ рушд карда истааст, бахусус дар шаҳри Душанбе новобаста аз он дар заминҳои кишоварзии шаҳри Душанбе бошад, бунёди боғ тогзорҳо ба роҳ монда шудааст, ки ин метавонад дар таъмини амнияти ғизоии худи пойтахт саҳмгузор бошад. Дар тамоми минтақаҳои шаҳри Душанбе ва он заминҳое ки ба ноҳияҳои он вобаста карда шудааст, бунёди боғ тогзорҳо низ ба роҳ монда шудааст, ки метавон ҳосили дилхоҳ ба даст овард дар асоси риояи қоидаҳои агротехникии дуруст ва рушди барномаҳое ки имрӯз аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудааст, бахусус барномаи охире ки барои солҳои 2024-27 ин барномаи рушди соҳаи боғ токпарварӣ ва ситруспарварӣ мебошад ва бовоситаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус роҳбари шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушди ин соҳа дар шаҳри Душанбе бо маром идома дорад ва дар ҳар як минтақа бошад бунёди боғу тогзорҳо аз он ҷумла боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ба нақша гирифта шуда инчунин бунёди онҳо ба роҳ монда шудааст, ки як технологияи навин дар рушди соҳа мебошад. Асосан дар шароити водигӣ бахусус шаҳри Душанбе тавсия дода мешавад аз дарахтони донакдор гелос, олу, шафтолу ва аз дарахтони тухмакдор бошад себ бештар тавсия дода мешавад, чунки новобаста аз гармиҳои тобистон бахусус себҳои тобистонаи тирамоҳо тавсия дода мешавад. дар шаҳри Душанбе семинари омӯзишӣ оид ба рушди боғпарварӣ ва истифодаи усулҳои муосири парвариши дарахтони мевадиҳанда баргузор гардид. дар ҳамоиш боғпарварон, мутахассисони соҳаи кишоварзӣ, намояндагони идораҳои дахлдор ва олимони соҳа иштирок намуданд. зимни семинар масъалаҳои баландбардоштани ҳосилнокии боғҳо, истифодаи навъҳои серҳосилу ба иқлим мутобиқ, роҳҳои мубориза бо ҳашароти зараррасон ва бемориҳои растанӣ, инчунин татбиқи технологияҳои обёрии сарфакорона мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар шароити имрӯза рушди кишоварзӣ бидуни пешрафти соҳаи боғдорӣ тасаввурнопазир аст. боғҳо на танҳо манбаи даромади доимии сокинон, балки ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, паст шудани сатҳи камбизоатӣ ва афзоиши иқтидори содиротии кишвар мусоидат менамоянд. дар солҳои охир бо дастгирии сиёсати давлатии аграрӣ масоҳати боғҳо зиёд гардида, навъҳои серҳосилу ба иқлим мутобиқ ҷорӣ карда мешаванд. ин раванд нишон медиҳад, ки боғдорӣ ба яке аз самтҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ табдил ёфтааст. қисмати зиёди дарахтони донакдор ба анамин шилинбарорие ки камидатичен ба истои забони русӣ ё ки ширадавонӣ сар мезанад бештар дар дарахтони гелос, шафтолу, олу-болу, бештар зардолу вомехӯрад. дар давраи муғҷакунӣ муғҷашукуфӣ ё ки баҳорон бештар вомехӯрад. пешгирӣ аз бар зидди анамин касалие ки ширадавонӣ дар дарахтони донакдор анамин маҳлули моеи бордостӣ 3% бештар хуб мешавад. агар коркарди байни қатори коркарди худи дарахт бо маҳсулоти дунок денитротроклизорам гузаронем, инам мувофиқ мақсад, лекин асосӣ бар зидди анамин касал ин моеи бордостӣ 3% аст. хоб баъд дуруст ба роҳ мондани агротехникаи буриш, хоб дуруст ба роҳ мондани коркарди атрофи анамин дарахтоне ки мо бештар дар ҳамин касалӣ дучор нашавад, мо бояд як дар сатҳи хуб гузаронем коркарди шохабурии дарахтонро бар хотире ки анамин ҳолат нашавад. хоб дигар вақте ки мо буришам мегузаронем, ҳатман ин яке аз нуқтаҳое ки касалиҳо бештар пайдо мешавад, барангезандаҳо бештар ба ҳамин минтақа вомехӯранд. мо бояд ҳатман бо моеи боғӣ, ба истои забони русӣ садови вар мегем, анамин бо моеи боғӣ ё ки хоб рангҳои равғандор ҳатман бояд ки анамин қисмата рӯпӯш кунем. рушди соҳаи боғдорӣ таҳти таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. қабули барномаи давлатӣ,
стратегияҳои рушди соҳаи кишоварзӣ ва ҷалби сармоягузорӣ ба ин соҳа имконият фароҳам овард, то истеҳсоли мева афзоиш ёбад ва сифати он ба талаботи бозор ҷавобгӯ гардад. бунёди боғҳои интенсивӣ, истифодаи технологияҳои муосири обёрӣ, аз ҷумла обёрии қатрагӣ, ворид намудани ниҳолҳои серҳосил ва рушди инфрасохтори нигоҳдориву коркарди маҳсулот аз тадбирҳои муҳиме мебошанд, ки самаранокии соҳаро баланд мебардоранд. шаклдиҳии шохабурии дарахтони мевадиҳанда яке аз чорабиниҳои асосӣ барои боғпарварон мебошад ва пеш аз он ки мо шаклдиҳӣ ё шохабурии дарахтони мевадиҳандаро мегузорем, бояд донем ки ҳар як типу ҷинси дарахтони мевадиҳанда вобаста ба худаш яъне шаклдиҳӣ ё шохабурӣ дорад ва мо дар назди дарахте қарор дорем ки синни соли 7-8 сола дорад ва бояд ҳатман пас аз ҷамъоварии ҳосиле ки дар дарахти олу аст ва пас аз ҷамъоварии ҳосил мо бояд шаклдиҳӣ ё шохабурии онро гузаронем. пеш аз он ки гуфтем ҳамасолат барои пас аз бунёди боғ дарахтонро то синни 4-5 солагӣ шакл медиҳанд ва мо дар назди ҳамин дарахте қарор дорем ки ба танзим дароварда шудагӣ нест. ба ҳамин хотир мо шаклдиҳии пурраи ҳамин дарахтро мегузаронем ки дар оянда ҳосили дилхоҳ дода тавонад ва асосан дарахтони донакдор бахусус олуро бештар ба намуди косашакл шакл медиҳанд ва ин се намуди шаклдиҳ аст. яке аз шаклдиҳии онҳо косашакл аст ва ин хос аст барои дарахтони донакдор ва қисме аз дарахтони тухмакдор бахусус себ ва мо ба шаклдиҳӣ оғоз мекунем. пеш аз он ки мо шаклдиҳӣ оғоз мекунем ҳатман он бехҷастҳое ки дар атрофи дарахт аст вайро мегирем дар давоми сол навдҳои яъне нарина мегӯянд аз танаи дарахт баромадааст вайҳоро тоза мекунем ва пеш аз он ки ҳамин шаклдиҳия мекунем мо бояд ҳамн муғҷаҳое ки нигоҳ кардаед майл ба сулни беруна дошта бошад ҳавайро ҳамаша ба танзим медарорем. ман ҳамин навдачаҳои ҳосилдиҳанда ҳаст. гуфтем ки дарахти олу дарахти супурӣ аст ва бештар меваҳош да чӣ кор мекунад дар танаи дарахт баста мешавад. ба ҳамин хотир мо бояд ҳатман донем ки дарахтони мевадиҳанда вобаста ба типи ҷинсҳошон фарқиятҳои куллӣ дорад. мана дар вақти ба шаклдорӣ дар соли гузашта ки ҳамиҷа ба хатогоҳ роҳ додаган мо ҳатман бояд ҳамина чӣ кор кунем гиремша ва пас аз он ҳамин навдҳои калоне ки ҳаст бо араи боғӣ гирифта мешавад. инҳоро хуб мешуд ки бо хамираҳои боғӣ ё ки моеҳои боғӣ коркар карда шавад. ин хубтару беҳтар аст. имрӯз боғдорӣ танҳо меҳнати дастӣ нест, балки соҳаест ки бо илм ва технология сахт пайваст мебошад. ҷорӣ намудани усулҳои муосири парвариш, истифодаи техникаи кишоварзӣ, системаи рақамии назорат, муҳофизати дарахтон аз касалиҳо ва омӯзиши мутахассисон ба баланд шудани ҳосилнокӣ мусоидат мекунад. боғҳои интенсивӣ имкон медиҳанд ки аз 1 гектар замин чанд маротиба бештар ҳосил ба даст оварда шавад. ин навъи боғдорӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар тадриҷан густариш ёфта натиҷаҳои назаррас медиҳанд. яке аз омили асосии парвариши ҳамаи зироатҳои кишоварзӣ вобастагӣ дорад аз ҳосилхезии хок. албатта пеш аз ҳама замони мо дар вақте қарор дорем ки аллакай даври фасли замистон ман омадагӣ ба киштукори баҳорӣ аллакай аз ҳозир сар мешавад, яъне шинондани дарахтҳо бутоҳое ки ҳосилдиҳанда ҳастанд. албатта пеш аз он ки мо дар он қитъае ки парвариши боғҳои интенсивӣ ё суперинтенсивӣ ё ки боғҳои маҳаллиро бояд бунёд намоем, пеш аз ҳама ташхиси хоки он минтақаро ба инобат гирем. албатта дар минтақаҳое ҳастанд ки албатта шӯрнокии замин, паст будани моддаҳои ғизоии таркиби хоки он минтақаҳо, албатта гирифтани намунаҳои хок тавассути мутахассисони соҳаи хокшиносӣ албатта хеле
ба муфид аст, чунки омили асосӣ гуфтем вақте дар таркиби хок мо миқдори зиёди микроорганизмҳо ҳасту ки зиёда аз 70 элементи системаи давраи элементҳои химиявӣ дар он мавҷуд аст ва тавассути ташхис муайян намудани онро дар озмоишгоҳи мисол ташхиси хоку растанӣ мо муайян мекунем ки тибқи маълумотномаи мутахассисони соҳа дар он қитъаи замин оё шинондани дарахтони чӣ сояафкан чӣ ҳосилдеҳ дуруст аст ё не. Аз ин хотир фикр мекунам тавсияи хуб мешавад барои он замин истифода барандагон, он хоҷагоҳи деҳқонӣ ки ба парвариши боғу тогзорҳо машғул ҳастанд, ҳатман тавсияҳои судманди мутахассисони соҳаи хокшиносиро ба иноб бояд гиранд ва баъдан барои ҳатман нашъунамои дуруст ва ҳосили баланд гирифтан дар соли оянда албатта илова намудани моддаҳои органикӣ ва нуриҳои фосфорию калигӣ дар маҷмӯъ бисёр муфид аст. Вақте ки он қитъаҳои замине ки ҳосилхезии хоки онҳо пасттар аст, албатта ҳатман дар фаслҳои тирамоҳ ва зимистон андохтани миқдори муайян ва муҳлатҳои муайян ин як омили асосӣ аст. Вақте ки боришот ва барфу боронҳое ки дар фасли тирамоҳ зимистон аввали баҳор мешавад, ғизонокӣ ва ҳолати механикии таркиби хокро беҳтар мегардонад ва дар ин маврид вақте ки мо моддаи органикиро ворид мекунем, албатта гумуснокии хок баланд шуда боиси дар оянда гирифтани ҳосили баланди меваҷӯҳот умуман сифати хуби ҳосил мегардад ва пеш аз он ки мо бояд киш кунем албатта ҳарорати хок байни бояд гирифта шавад. Вақте ки дар фасли зимистон баъзе минтақаҳои Тоҷикистон ҷануби кишвар албатта ҳарорат дар давраи зимистон аз 10 то 12 ё 15 дараҷа мерасад, ҳарорати хок ҳатман байни бояд гирифта, яъне аз гармии 5 то 12 дараҷа будани хок имкон пайдо мешавад ки дарахтро шинонем. Вақте аз дараҷаи 5 дараҷа паст будан мо дар он вақт шинондан мумкин нест, чунки ҳарорат намии хок байно бояд гирифта шавад ва дар чуқури зиёда аз 60 сантиметр ҳатман аз 50-60 сантиметр поён намунаи хок гирифтан лозим аст, чунки агар мо онро сари вақт набинем ва миқдори карбонатҳо мегӯянд агар дар он ҷо зиёдтар бошад ё ки намакҳои гуногун ва дар оянда боиси хушк шудани анамон дарахтони мевадиҳанда мешавад. Аз ин хотир ҳатман намунаи гирифтани хокро мо бояд байно бояд гирем. ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри Душанбе дар қатори бунёди боғҳои мевадиҳанда, ҳамчунин шинонидани ниҳолҳои ороишиву сояафкан низ зиёд ба назар мерасад. Бо мақсади беҳтар намудани вазъи экологии пойтахт, зебову сабз гардонидани муҳити шаҳр ва таъмини зиндагии солим барои сокинон, дар шаҳри Душанбе ҳамасола маъракаи ниҳолшинонӣ ба роҳ монда мешавад. Ин ташаббуси муҳим бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ гардида, идораву муассисаҳо, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ҷавонон ва сокинони пойтахтро муттаҳид месозад. Дар доираи маъракаи навбатии ниҳолшинонӣ ки асосан дар фаслҳои баҳору тирамоҳ баргузор мегардад, дар кӯчаву хиёбонҳо, боғу гулгаштҳо, назди муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва биноҳои маъмурӣ ҳазорҳо бех ниҳоли сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида мешаванд. Ин тадбир на танҳо ба зебоии симои шаҳр мусоидат мекунад, балки дар коҳиши ифлосшавии ҳаво, танзими ҳарорати муҳит ва беҳдошти саломатии аҳолӣ нақши муассир мегузорад. мақомоти дахлдор ба масъалаи интихоби навъи ниҳолҳо аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. ниҳолҳое интихоб мешаванд, ки ба иқлими маҳаллӣ мутобиқ буда қобилияти нашъунамои дарозмуддат доранд. ҳамзамон нигоҳубини минбаъдаи ниҳолҳо, обёрӣ ва муҳофизати онҳо зери назорати доимӣ қарор дода мешавад, то ки ҳар як ниҳол ба дарахти пурқувват табдил ёбад. маъракаи ниҳолшинонӣ ҳамчунин ҷанбаи тарбиявӣ дорад. ҷалби ҷавонон, донишҷӯён ва хонандагон ба ин иқдом ҳисси масъулиятшиносӣ нисбат ба табиат ва муҳити зистро дар зеҳни онҳо тақвият мебахшад. ин раванд фарҳанги экологии ҷомеаро боло бурда, муносибати ғамхорона ба сарватҳои табииро ташаккул медиҳад. об ва ҳавои соли гузашта дар назар дорам фасли тирамоҳ ва моҳи январи соли равон барои шинондани дарахтони мевадиҳанда
дарахтони ороишӣ, сояафкан хеле мувофиқ омад. Боришоти барф дида мешавад, ки ин ба шинондани дарахтони мевадиҳанда ва дигар дарахтон ягон хел монеа шуда наметавонад. бинобар ҳамин гуфта метавонем, ки дар шароити шаҳри Душанбе иқлиму хоки ноҳияе ки ворид мешаванд ба худи шаҳри Душанбе хеле вақти муносиб аст, мувофиқ аст барои шинондани ниҳолҳои гуногуни ҳам дарахтони мевадиҳанда, ҳам ороишӣ ва ҳам сояафкан. мо бояд бигӯем, ки шинондани дарахтони мевадиҳанда як хусусиятҳои хоси худашро дорад. дар бисёр мавридҳо мебинем, ки аз риоя накардани шинондани ниҳолҳо дар оянда бисёри онҳо ба хушк шудан мерасанд. ин сабабаш дар он аст, ки дар вақти шинондан ҳамун чуқури чое ки канда мешавад мутобиқи ҳамун меъёре, ки дар бахши боғдорӣ ва шинондани ниҳолҳо тавсия мегардад, риоя намешавад. дигар тараф ҳамун омехтагии нуриҳои маъданиву органикӣ ба назар гирифта намешавад ва аз тарафи дигар ҳамин ниҳолҳое, ки аз дигар ҷо кашонда мешавад барои шинондан, оварда шинондан, онҳо чӣ тавр, яъне ки кадом вақт аз замин канда шуд, кадом вақт интиқол дода шуд, чӣ гуна дастрас шуд, ина ба назар гирифтан дар кор аст. дигар тарафи масъала, вақте ки чуқури чоҳо омода мегардад, ҳамаи он қоидаҳое ки барои шинондани ниҳол пешбинӣ шудаанд риоя карда мешавад, он гоҳ мо ба шинондани ниҳолҳо шурӯъ мекунем. ин ҳам бошад, дар бисёр мавридҳо дида мешавад, ки баъд аз оне ки ниҳолҳоро мешинонанд, ба гирду атрофи вай 10 ё ки 20 литр об мерезанд барои ҳамун чуқури чое, ки ниҳол шинонда шудагӣ аст. баъд аз он зеҳр мекунанд. ин ғайриқоида аст, мумкин нест ин тавр. барои ҳамин тавсия мегардад, ки ҳангоми шинондан мо бояд гирду атрофи ҳамун хоке, ки дар гирду атрофи реша ҳаст, вай зеҳр накунем. пас аз шинондан бояд, ки об резем, 10 ё 20 литр об резем, бо ҳамун фосилаҳое, ки дар байни решаву хок ҳаст, яъне ки ҳаво ҳаст, ҳамино ҳам ҷои худаша мегирад. зеҳр кардан дар кор. вақте ки мо зеҳр мекунем, ҳамин системаи решаро гӯё ки буғӣ мекунем. бинобар ин тавсия мегардад, ки пас аз шинондан зеҳр кардани гирду атрофи реша зарурият надорад. рушди соҳаи боғдорӣ ва татбиқи маъракаҳои ниҳолшинонӣ дар шаҳри Душанбе яке аз самтҳои муҳими сиёсати экологии шаҳр ба ҳисоб меравад. солҳои охир бо ҳадафи беҳтар намудани муҳити зист, зебосозии пойтахт ва фароҳам овардани фазои солими зиндагӣ, ҳазорон ниҳолу дарахтони ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шуданд. ин иқдомҳо на танҳо ба сабзгардонии шаҳр мусоидат мекунад, балки ба коҳиши ифлосшавии ҳаво ва баландбардоштани сатҳи зиндагии сокинон низ таъсири мусбат мерасонад.